раҷаби мирзо маъмури гурӯҳи фейсбукии ахбор барои афкор ки ҳудуди 70 000 корбар дорад, рӯзи 4 июн дар як номаи саркушода ба вазири маориф ва илми тоҷикистон муҳаммадюсуф имомзода дар робита ба ҷалби маҷбурии донишҷӯён ба маршировка 5 саволи усулиро дар байн гузоштааст. Якум, маршировка то куҷо ба доираи вазифа ё уҳдадориҳои муассисаҳои таълимии тоҷикистон дохил мешавад? Дуюм, кадом қонун ё заминаи ҳуқуқӣ масъулини вазорат, раҳбарони мактабҳо ва донишгоҳҳоро иҷозат медиҳад ки хонандагону донишҷӯёнро ба чунин чорабиниҳо ҷалб ё ҳатто маҷбур намоянд? Сеюм, барои истифодаи мактаббачаҳои ноболиғ дар ҳар чорабинӣ берун аз барномаҳои таълимӣ қонунгузорӣ ризояти хаттии падару модарро ҳатмӣ медонад. оё ҳамаи волидони хонандагони мактабҳо ки дар маршировка иштирок мекунанд чунин иҷозатро додаанд? Чорум, барои донишҷӯён дар маршировкаҳо касе пул ё ғизо медиҳад? Барои онҳо вазорат ё донишгоҳ имтиёз хоҳад дод? Бар асоси кадом заминаи ҳуқуқӣ? Панҷум, хонандаи мактаб ё донишҷӯи донишгоҳ ҳақ дорад ки иштирок дар ин гуна иқдомҳоро рад намояд. Агар рад кард, оё ӯро муҷозоте интизор шуда метавонад? Масъалаи ҷалби донишҷӯён ба маршировкаҳо дар ҳоле матраҳ мешавад ки бино ба хабарҳо даҳҳо хонандаро аллакай дар Хуҷанд барои маросими истиқболи президенти Ӯзбекистон Шавқат Мирзиёев ба маршировка ҷалб карданд ва ҳазорон донишҷӯро аз ҳоло хабардор карданд ки дар давоми таътили тобистона бояд дар маршировкаҳои ҷашни 30-солагии истиқлоли Тоҷикистон ки моҳи сентябр таҷлил мешавад иштирок кунанд. Ин норозигии бисёриҳо бахусус волидонро ба бор овардааст.